ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик аз зумраи калонтарин корхонаи саноатӣ дар тоҷикистон ба ҳисоб рафта, тӯли фаъолияти чандинсолаи худ мавқеи худро дар бозори ҷаҳонӣ гум накардааст. Айни ҳол корхонаи мазкур фаъолияти назарраси истеҳсолӣ дошта, дар он беш аз 5000 нафар кор мекунанд. музди миёнаи меҳнат дар 3 моҳаи аввали соли 2024 дар корхона 20% баланд шуда. Соли 2023 77 адад электролизор ба кор андохта, ҳаҷми истеҳсолот 66649 тоннаро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2022 107% зиёд мебошад. феълан дар ин иншооти азими саноатӣ ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои барқарорсозӣ ва навсозии таҷҳизот идома дорад. Дар доираи ҳамин иқдом соли 2023 77 электролизор ва 3 моҳи аввали соли 2024 19 электролизор ба кор дароварда шуд. Бо харидории таҷҳизот ва фаъолияти самараноки он, сифати маҳсулот нисбат ба солҳои пеш ба маротиб беҳтар гардид. ҷамъияти саҳомии кушодаи алюминии тоҷик яке аз калонтарин корхона дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва ин шабу рӯз дар ин корхона наздики 10 намуд маҳсулот истеҳсол карда мешавад ва яке аз маҳсулоти асосии содиротӣ ин сабикаи хурд бо тамғаи А7 мебошад, ки дар коргоҳи мазкур дар айни ҳол беш аз 100 тонна ҳамин гуна маҳсулот истеҳсол мегардад. афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири ба содирот нигаронидашуда ва ба беш аз 6000 расонидани шумораи коргарону мутахассисон аз ҳадафҳои асосии масъулони ширкат ба ҳисоб меравад. Дар 3 моҳи аввали соли 2024 истеҳсоли алюминии аввалия наздики 20 000 тоннаро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 бештар аз 4000 тонна зиёд мебошад. филизи моҳие ки аз иморатҳои электролиз ба сехи рехтагарӣ ворид мегардад, ҳамеро ба қолабҳо рехта маҳсулот тайёр истеҳсол менамоем. маҳсулотое ки мо истеҳсол менамоем инҳо сабиқаҳои хурд, сабиқаҳои тешак, сими алюминӣ, варақаҳои алюминӣ ва дастҳои алюминӣ мебошад. дар раванди гузариш аз кишвари аграрӣ ба мамлакати саноатӣ, барқарорсозии иқтидорҳои технологии ин корхона аҳамияти калони иҷтимоиву иқтисодӣ дорад ва кишвари моро ба ҳадафҳои муҳими стратегӣ боз ҳам наздиктар месозад. ман Буриф Акмал, корманди ширкати алюминии тоҷик ҳастам. тӯли 18 сол аст ки дар инҷо кор ва фаъолият дорам. миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонем ки корхонаҳои саноатӣ ба мо фароҳам овардан, мо аз инҷо зиндагиамро пеш мебарем. дар ҳамин цехи истеҳсоли 5 намуди маҳсулот истеҳсол карда мешавад, ҳамаи он ба хориҷа содирот карда мешавад. дар заминаи бунёди коргоҳу корхонаҳои нав ва барқарорсозии иншооти амалкунандаи соҳаи саноат, таъмини сокинон бо ҷойи кори доимӣ дар меҳвари таваҷҷӯҳ қарор дорад ва дар ин доира ширкати алюминии тоҷик имкон дорад ки бештар аз 1000 нафарро боз иловатан бо ҷойи кор таъмин намояд.